ассалому алайкум дӯстон, маъдам хонахораи муҳтарам, подписчикои канали Сауду ТВ. Имрӯз 26/06/2026 сол 10 хонаи фурӯшӣ аз Душанбе кредит дода мешава. Мошин қабул мекунем. хонаҳо аз катлаван, вариантҳои беҳтарин, квадратҳои калону майда, хулоса навор беҳад навори зур шид. Навори шид ки шумо жда доштем бачаи азиз. Одамое ки ай Душанбе хонахарен, одамое ки хоҳиши фаҳмидан нарх навои хонаҳои Душанберо дорен, ҳамин навор аниқ мекуна ки нархҳо дар Душанбе чӣ хелай. Хулоса тамошо кунем бачаҳо, лайкотонро монен, дар канал подписатсия кунен, чизе ки дорен роӣ кунен, ё ки омада ай пеш навор мекунем, дар якчанд сайтҳо рекламагузорӣ мекунем. ватсапи ман дар рӯи экрани шумо муроҷиат кардан метавонед бачаи азиз. ва дӯстони азиз, кадомитон ами наворои Сауду ТВ-ра дар YouTube тамошо карда наметонен? дураи батан ҳастен. Сауду ТВ телеграм канал кушодаги бачаи азиз, силкаш дар ами таги комментара. Ана ҳами телеграм канали Сауду ТВ дӯстон. бовар кунен, канал беҳад зур пеш афзай. силкаш дар комментара дар омада тамошо кунед. ҳами якта генератор равон кардан, ҳамира навор мекунем, далчи хонаҳо да мерем бачаҳо. И генератор шумо да дар корай. бисёриё туй дора, баъзе ҷо свет надора, варианти зур. Просто навай мега арзонтар мондем ки ҳами чиз савдо шава. Чем рафта ай ҳар ҷо мегирен, мисол магазино мегирен қимматтар, ина арзонтар бачаҳо 25 000 сомон ай. нигоҳ кунен, 15 киловаттай, итальянский, бо фикр накунем мисол китайский, корейский, дигаро итальянский тозай. ҳозир ҳамин дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ, агар ки шумо шинаванда бошед, агар мақсад Кӯйбеши пешина тарафҳои ҳамо обши бохтар да медороя, ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ, Кӯйбеши пешина итальянский 15 киловатта 25 000 сум. худо хоҳад бо муомила мешава бачаи азиз. састаяни зур, камера аз худак. ина рақамҳои соҳибхона рӯи экрани шумо, дута ватсап аз номи Сауду ТВ ҳозир занг занен. хулоса дӯстон, масиҳат кунем, бигиринш. И хеле вариантҳо редка мешава, ҳамиам дар ҳами сайтҳои мо. И сайтҳои мо да фақат шумо арзонтар мебинед. мегзарем ба якумин квартираи Душанбе. дӯстои азиз, этажи шашум, як хонаи калон 29 квадрат, ноҳияи Сино дар Душанбе 350 000 сум бо муомила дора. номи видео хонаҳои Душанбе ай. иншоалло ки ами ягон хона ай ами сайти мо ай ҳами видео имрӯза кадомитон мехарен. 350 000 ремонтош дараҷаи олӣ. фақат дӯстон кадомитон харидорен, ҳамун нафаротон занг занен. аз номи мо дӯстон иншоалло ки беҳтарин хона, ремонтошам хушу, ҳуҷҷатакош ҳаст. масъалаи мактабам, масҷидам, бозорам қариб ай, транспортҳоам ҳастай, шароитҳои соз барои зиндагӣ дӯстон. мехарен, даромада зиндагӣ мекунем. мара ман занг занен. дӯстон, мегзарем ба дуюмин квартираи фурӯшӣ. квартираҳои фурӯшӣ аз катлаван дӯстон. дукомнаташа ман навор мекунам, далча бо мегем. инам хеле проект мешавад дӯстон. ина проектҳои дом. айни ҳол корҳо аз катлаван оғоз ёфтесай. пака арзонтарай, кадомитон мегирен, 1.5-2 сол сабр мекунен, мешава хонатон тайёр. ремонтам мекунен, даромада зиндагиро сар мекунен. ман духонагаша мегӯм дар бораш. духонага квартира дар этажи нӯҳамаш 62 квадрат, ноҳияи Исмоили Сомонӣ, шаҳри Душанбе, территорияи донишгоҳи Славяне ки бачако и тарафи Сафина. 390 000 аз катлаван, 62 квадрат. ҳисоб кунен квадрат чанқариб меғалта шумода, яъне ки чӣ меган, ҳисоб куненда баъдан ин рақамҳои соҳибхона, рақамҳои ахириш 9906 да маълумоти боқимондара зангза бигирем бачаҳо. мегзарем ба сеюмин амборхонаи фурӯшӣ. анборхонаи фурӯшӣ, шаҳри Душанбе, помещение под склад, 26 квадратный метр, 112 микрорайон,
270,000 сомон нарх. рақамҳои 2042 аз думи Сауду ТВ занг занед. 270,000 шумо 26 квадрат мехарен. амборхона қарор дорад дар 112 микрорайон мега. дар Падвал назди масҷиди Меҳкалон, доми арзон, Туркия. ҳамом, ҳоҷатхона дора. масоаташ 26 квадрат. якум этаж склад, дуюм этаж офис. хоб ина дӯстон далши маълумот рақамҳои 2042 аз думи мо занг занед. ҳамхели хонаҳои арзонтар ай кадом тарафи Душанбе дар кортонай комментар якнен. иншоалло кадоми дора роӣ мекунен аввалка пешнатон мекунем. мегзарем ба чорумин квартираи фурӯшӣ. дӯстои азиз, квартираи фурӯширо бинен. дукомната квартира дар этажи шашум, масоҳати 58 квадрат, бозори Сафина, ноҳияи Рӯдакӣ, Ленинский район, нигоҳ мекунад Душанбера. дом ҳамин ҳолат мешава. шумо гӯш кунед, ман дар бораш чӣ мегӯм. 260,058 квадрат, рақамҳои 5385 занг занед. мегӯянд ки мошин қабул мекунем, кредит метем, лифтҳои замонавӣ мешава. маркази ноҳияи Рӯдакӣ, пушти бозори Сафина, ҷойи хуб, сохтмон аз котлован рафте сай занг занед. мегзарем ба панҷумин квартираи фурӯшӣ. дӯстони азиз, квартираи фурӯшӣ аст ки ремонташ тайёрай. як хонага квартира ҳай. хиш роҳа кардагӣ ба талаботи зиндагӣ ҷавобгӯ кардагӣ бачаи азиза. хоб дар этажи аввал 34 квадрат, шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино, 355,000 арзиш. 34 квадрат, як хонага этажи якум, аз ҷумла ремонт кардагӣ, тайёр. ҳамин каси мегирад, даромада зиндагӣ мекунад. ноҳияи Синогӣ Празем назди 201 дивизия, доми 4/1, ремонти нав, срочно фурӯхта мешавад. 34 квадрат бо муомила дора. занг занед, масъя кунед. лайкҳо рамонед, подписатсия кунед. чизе дорем роӣ кунед, реклама кард фурӯшта мегзарем бачаи азиз. ва дӯстон мегзарем ба шашумин хонаи назди ҳавлигӣ. бачако мега ки бародар Сауду ТВ фақат худат квартира навор мекунӣ. бародар азиз, ҳамаи чӣ мемонем. шумо комментар якнен, усушкори мо. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ 7 дар хона дора. 6 сотиқ замин дора. тезгари боло, шаҳри Душанбе, 370,000. нигоҳ кунен, 7 дар хона ҳай, 6 сотиқ ҳай, 370,000 мега. хона дар ҳолати хуб қарор дора. 7 хона, 3 хона, 1 калидор, боз 2 хона, 1 калидор, ҳамагӣ 7 дар хона. ремонт дора, ҳамаш, ошхона, ҳамом, ҳоҷатхона дора. монолит рехтагӣ, форат дуюм этаж мебардорӣ, криша дора. замини 6 сотиқ мебошад. дарахт мевадиҳанда ҳаст. дача, тезгари боло, аз роҳи Душанбе то хона 2 километр роҳ ҳастай, аз раҳ то хона асфалт. марҳамат дӯстон, занг занед. ҳафтумин хонаи назди ҳавлигии фурӯшӣ бачаи азиз. хонаи назди ҳавлигии фурӯшӣ дар масоҳати 12 сотиқ замин, 5 дар хона, Варзоб, кӯчаи Навобод, 1 километр мега. яъне ки 1 километр дуртарда. дар Душанбе, ноҳияи ва ҳамин ноҳияи Варзоб бачаҳо Душанбера нигоҳ мекунанд. баъзи одам мега ки мақсад Варзоб Душанбе нест. ман медонам Душанбе нест. ӯ мега ки Ленинский Душанбе нестай. охи дӯстон, ҳамин бояд як тарафа нигоҳ кунад ки охи. ассалому алайкум мардуми хонахар. ман хонаи фурӯшӣ дорам мега дар Варзоб ай. кӯли Душанбе, кӯчаи Навобод, 1 километр аз роҳи Калон. 12 сотиқ замин.
خب 5 در خانه، کухні، حمام، حاجتخانه علیشی میشوه. خانه در شهر بالای سوم متر میگه خانه ما 400,000 با معامله داره. زنگ زد پرسانش بچه عزیز. میگذاریم به هشتمین خانه نزدی حولگی. دوستای عزیز، خانه نزدی حولگی در ناحیه شاه منصور است. اگر خیلی بگیریم ناحیه شاه منصور بچه مقصد خیلی جای دور داره، نه کمی شاه منصور و اسماعیل سامانی را و فیردوسی را خب سینا را دوشنبه را داخل کردگان. همیان دوستان بعضی جاشون گرن داره، نه که اینای لنز که میگه دوشنبه نیست، همین طرفا را نگاه میکنه دوستان عزیز، چون که نزدیکای کوخی. ناحیه شاه منصور شهر دوشنبه 444,000 سومن ارزش. رقم‌های 88 اخیری نمره صاحبخانه اینومی کانال سعودو تیوی میتونین مراجعه کنین بچه. خانه هاتون روی کنین یا که اومده ای پیش نوار کنیم حرکت که اخشو که پیشنهادی مردم میکنیم بزودی سعودو میکنیم بچه. تیک تاک، اینستاگرام، تلگرام، فیسبوک و دیگه سایتو رکلام های عادی نه دوستان عزیز. میگذاریم به نهمین خانه نزدی حولگی فروشی. دوستان عزیزم 450,000 سومن، 2 در خانه، 2 سوتیق زمین، ناحیه فیردوسی، شهر دوشنبه 450,000 نرخ. رقم‌های 0398 باقی مانده معلوماتش میتونین زنگ بزنین بگیرین. حولی بروچتکا. خب گرد خانه محکم، زبار، فسادای خشرو، گراج، حاجتخانه، بانیا، 2 سوتیق، ریمونت‌های خانه و خشروک 450 تا بهترین واریانت های بچه ها. باقی مانده معلومات را زنگ زد بگیرین. و دوستان میگذاریم به دهمین خانه فروشی. خانه فروشی نزدی حولگی است که 1 سوتیق زمین داره و 2 در خانه داره و ناحیه فیردوسی شهر دوشنبه 460,000 سومن 1 سوتیقه دو خانگاه. مرامت ناحیه فیردوسی دوشنبه اینا محله اینا راسته دوستان. خلاصه خانه ها به طلبات زندگی جوابگو. آدمایی که دمی طرف های ناحیه فیردوسی همی طرف های آبادترش خانه حولگی میکنن که مثال دستناس نیست، نقشه دا مثال نقشه خزاندن دا نیست. این طرف بچه عزیزه مرامت باقی مانده معلومات را زنگ زمین رقم های 34 اخیر شای. دوستای عزیز نواری ما تمام شده. چیزی که قبول کردیم همشه حرکت کن نوارتون کردیم پیشنهادتون کردیم. انا با دالچی واتساپ میگذارم روی کنین یا که اومده ای پیش نوار میکنیم. زنده باشین بچه ها. رحمت که ما را هر روز تماشا میکنین، همین ما را احترام کنین، یک لایک مونین، در کانال پادپیسه سکنین، دالچی نوارو ای پیش بچه ها.